Салом арз мекунем ба кулли мухлисони асили синамои тоҷик, ба он нафароне, ки нисбати тақдири синамои тоҷик бетараф нестанд. Барои он нафароне, ки маро намешиносанд, ман Муҳиддини Музаффар ҳастам, коргардони филмҳои Суғдсинамо. Имрӯз, чуноне ки шумо медонед, имрӯз охирин серияи филми «Сайёра ранг иваз мекунад», ки соли 2018 муассисаи давлатии Суғдсинамо ба навор гирифта буд, намоиш дода шуд. Ростӣ, мо ҳам нахустнамоиши ин филмро бо ҳаяҷон интизор будем. Чӣ хеле ки шумо бо ҳаяҷон филмро қабул карда истодед. Изҳори миннатдорӣ мекунем ба ҳамаи он нафароне, ба он мухлисони азизе, ки тӯли 3 рӯз ва имрӯз чорум рӯз бо мо буданд. Сабаби ба эфир баромадани мо ҳамин буд, ки миннатдорӣ кунем ба ҳар яки шумо, тамошобинони азиз. Бисёр мехоҳам гӯям, ки филми «Сайёра ранг иваз мекунад» дар муддати қариб 2 сол наворбардорӣ шуд. Барои сохта шудани ин филм як гурӯҳи барои Тоҷикистон хеле бузург ҳисоб мешавад, зиёда аз 20 нафар гурӯҳи корӣ ва зиёда аз 50 нафар ҳунармандони касбӣ иштирок карданд. Барои ҳар як нафари онҳо изҳори миннатдорӣ кардан мехоҳам. Агар онҳо намешуданд, филм сохта намешуд. Изҳори миннатдорӣ кардан мехоҳам ба продюсер Дилошуб Орифзода, директори филм Осими Орифпур, наворбардор Даврон Восидӣ, оҳангсоз Зайниддин Каримов, сарояндаи саундтрек Дилноза Каримова, ёвари коргардон Темурҷон Султонов, ёвари директори филм Абдусафо Қосимов ва Караматулло Норов ва рассоми филм Абдуазиз ва барои тамоми он нафароне, ки, маъзарат, номашонро нагуфтаму, аммо дар филм кор карданд, изҳори миннатдорӣ менамоям. Изҳори миннатдорӣ хоса менамоям ба роҳбарияти ҳукумати вилояти Суғд, ки барои дастгирӣ, барои сохта шудани ин филм кӯмаки худашонро дареғ надоштанд. Изҳори миннатдорӣ мекунам ба магазини Тобон ва тарабхонаи Хушбахтӣ ва тарабхонаи Насиба, ки барои сохта шудани филм саҳмгузор буданд. Дар муддати 2 сол қариб филм сохта шуд ва барои сохта шудани ин филм наздик ба 500 ҳазор сомонӣ хароҷот шудааст. Аммо аз сабаби набудани як бозори муайян дар Тоҷикистон ин филмҳо дертар рӯи экранҳои телевизиону рӯи экрани Ютуби шумо пайваст шуд, барои он ки медонем ҳама мушкилоти имрӯзи Тоҷикистонро. Вале бо вуҷуди ин гурӯҳи эҷодиҳои гуногун филм сохта истоданд, талош карда истоданд. Ман, медонед, барои рушд кардани ҳамин гуна гурӯҳҳо, ҳамин гуна гурӯҳҳо, ки бо энтузиазми худ, бо кӯшишу талоши худ филм мегиранд, хеле муҳим аст таваҷҷӯҳи тамошобин. Ман имрӯз таваҷҷӯҳи шуморо бисёр мехоҳам ҷалб кунам ба бетараф набудан, барои он ки бетарафӣ, масалан, бовар кунед, ҳар навиштаҷоте, ки дар зери филмҳои мо шумо менависед, моро хурсанд мекунад. Он муҳим нест, ки таъриф бошад, он муҳим ин аст, ки баъзан ҳатто танқидам мекунанд, ки ин филми шумо инҷаш беақлона аст, инҷаш хеле муҳим аст. Ташаккури зиёд. Ман гуфтам мехоҳам, ки ҳамин гуна фаъол бошед, ҳамин гуна фаъол бошед, то ин ки на каналҳои бемантиқу бемаъние, ки барои ханда як чизе тайёр мекунанду садҳо ҳазор подписчик доранд, на барои он ки онҳо рушд кунанд. Шумо фаъол бошед, барои он ки гурӯҳҳои филмсоз рушд кунад, барои сохта шудани фазо. Аз лайк мондани ҳар яки шумо, аз поделиться кардани ҳар яки шумо тақдири ҳар як филмсозе, ки имрӯз дар Тоҷикистон филм месозад, хеле муҳим аст. Баъдан ман барои мухлисони азиз боз як хабари хуби дигареро ҳам мегӯям, ки барои сохта шудани бозор имрӯз, бахусус соли 2020, барои гурӯҳи эҷодии Суғдсинамо соли бисёр бобарор буд. Шумо медонед, ки филми «Один на миллион», яке аз миллион, ки дар бораи Саидмурод Давлатов аст, ба навор гирифта шуд. Ва чизи муҳиме, ки барои сохта шудани бозор ҳаст, ин харидорӣ намудани филмҳои Суғдсинамо аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони Сафина, аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони Ҳафт ситора ва ҳамчунин телевизиони Салом аст. Яъне ин телевизионҳо аввалин бор, ман намедонам, то ин ягон филмҳоро харида буданд, нахарида буданд, вале барои мо, барои муассисаи давлатии Суғдсинамо, ин як навигарии хуб аст. Ин на танҳо барои муассисаи давлатии Суғдсинамо, ин барои тамоми филмсозони Тоҷикистон як воқеаи муҳим аст, барои он ки аввалин бор телевизион барои пахш намудани филми муассисаи давлатии Суғдсинамо ба суратҳисоби муассисаи давлатии Суғдсинамо як маблағе пардохт намуданд. Ин, бовар кунед, ин маблағ ҳарчанд ки кам аст, вале аввалин қадам аст. Ман бисёр мехостам, ки аз ин пайғом шуморо огоҳ кунам, ки ин аввалин қадами таърихӣ, аввалин қадаме ҳаст, ки телевизионҳо ҳуқуқи муаллифии як киностудияро тариқи, масалан, як миқдор маблағеро барои суратҳисоб гузарондан пардохт кунанд. Ин нишонаи он аст, ки иншоаллоҳ синамо дар Тоҷикистон рушд мекунад. Ин нишонаи он аст, ки аввалин қадамҳои ҳимоя шудани ҳуқуқи муаллиф дар Тоҷикистон шуда истодааст. Яъне дар тамоми дунё ҳар филме, ки мо аз дигар телевизионҳои ҷаҳонӣ мебинем, ин телевизионҳо барои пахш намудани ин филмҳо ба ҳамон киностудия маблағ ворид мекунанд, баъдан ҳуқуқи пахши онро пайдо мекунанд. Вале мутаассифона дар Тоҷикистони мо ин гуна таҷриба набуд. Шояд ки буд, ман маъзарат мехоҳам, агар ки бошад, вале ман намедонистам, ман надидам, ки ягон телевизион барои, масалан, як киностудия барои пахши филми он пул дода бошад. Ин набуд, вале ҳамин чиз оҳиста оҳиста шуда истодааст. Бо истифода аз фурсат ман изҳори миннатдорӣ мекунам ба роҳбарияти телевизиони Сафина, Носир Саидов, ва роҳбарияти телевизиони Ҳафтситора ва ҳамчунин роҳбарияти телевизиони Салом, ки медонед, ин ҳам дастгирӣ асту ҳам саҳм гузоштан барои сохта шудани ҳамин система аст. Баъдан як чизи бисёр дардоваре, ки хоса 3 рӯзи охир моро фаро гирифт, ин, дӯстони азиз, мухлисони гиромӣ, айни ҳол муроҷиати ман ба ҳамаи он фиттафурӯшон, дискфурӯшоне, ки дар бозорҳо диск мефурӯшанд, аст. Филмҳои мо, сабаби аслии дер ба дастраси мардум шудани филмҳои мо ин аст, ки аллакай чандин бор мегӯям, системаи фурӯши филмҳо вуҷуд надорад. Вақте ки муассисаи давлатии Суғдсинамо ба тамоми студияҳо, ба тамоми он нафароне, ки дар бозорҳо диск мефурӯшанд, фитта мефурӯшанд, муроҷиат кард, яъне мо мехоҳем, ки филмҳои мо дискҳояш барояд, як каме ҳаққи муаллифиро пардохт кунеду мо омодаем, ки ин филмҳоро барорем, ҳамаи студияҳо, ман дақиқ мегӯям, ки ягон студия набудааст, ки ба мо муроҷиат карда бошад, ки мо мехоҳем, ки филми шуморо дар бозор барорему як маблағаша пардохт кунем, маблағи каме ҳам бошад. Аз ҷониби ягон студияҳо ин гуна пешниҳод ва ин гуна ҷавоб ба саволу дархосте, ки мо ба онҳо фиристода будем, мо нагирифтем. Яъне ҳамаи студияҳо хомӯш, мо намегирем, мо фурӯхта наметавонем. Аммо эй он нафаре, ки айни ҳол маро дида истодаиву дар бозор диск мефурӯшӣ, аммо ин шабу рӯз аз шаҳри Хуҷанд оғоз карда то шаҳри Душанбе, бозори Саховат, бозори Корвон, Садбарг, Қурғонтеппа, бозорҳои Қурғонтеппа, дар ҳамаи ин ҷоҳо филмҳои 12 соли интизорӣ ва Тангно ҳаст. Тамошобинони азиз, шумо тасаввур кунед, як киностудия 2 сол зиёда аз 100 нафарро қувваи кориашро истифода карда филм ба навор мегирад ва ин филма ҳамин хел студияҳо мегиранду напурсида, бидуни он ки ҳеҷ андешае намекунанд, ки ин филм аз куҷо пайдо шудааст, мегиранду нусхабардорӣ мекунанду мефурӯшанд. Ҳоло он ки мо дар ин бора ба роҳбарияти муассисаи давлатии Тоҷикфилм, ки дар назди ин муассиса идораи Тоҷиккино ҳаст, ки назорати ин дискҳоро бар дӯш дорад, мо мактуб ирсол намуда будем, ки хоҳиш карда будем, ки аввал хоҳиш карда будем, ки ягон нафар ин дискро харидорӣ кунад, то ин ки ин филмҳоро мардум бинад, ва баъдан азбаски нагирифтанд ин студияҳо, мо дуюм хоҳишамонро ирсол кардем, ки пешгирӣ кунед, ки нусхабардорӣ накунанд. Аммо ин пайдо шуд. Э он нафаре, ки филмҳои истеҳсоли ватаниро бепурсиш мефурӯшӣ, дон, ки ту манбаи харобкории истеҳсолгарони ватанӣ ҳастӣ. Ту парвои рушд кардани синаморо надорӣ. Ман маъзарат мехоҳам дар назди он нафарое, ки он студияҳое ҳам ҳастанд, ки диск намекунанд, яъне напурсида намекунанд. Ман аз онҳо маъзарат мехоҳам. Ман ҳарфи ман ба онҳое дахл дорад, ки бидуни пурсиш оромона ин филмҳоро мефурӯшанд. Ман аз ҳамаи нуқтаҳои дискфурӯшӣ ва онҳое, ки масъуланд ба ҳамин кор, хеле сахт аз номи тамоми мухлисони филмҳои муассисаи давлатии Суғдсинамо, аз номи тамоми гурӯҳи эҷодӣ, аз номи фарзандони гурӯҳи эҷодӣ, ҳунармандоне, ки дар филмҳои Суғдсинамо нақш офаридаанду ҳанӯз ҳам маош нагирифтаанд, хоҳиш мекунам, ба виҷдони шумо муроҷиат мекунам, ки бидуни пурсиш ин корро накунед. Биёед, муроҷиат кунед, якҷоя ҳамкорӣ кунем, то ин ки мо насӯзем барои меҳнатҳоямон, то ин ки тамоми филмсозоне, ки минбаъд филм гирифтан мехоҳанд, дилшикаста нашаванд. Ман ба виҷдони шумо муроҷиат мекунам, ман ба инсонигарии шумо муроҷиат мекунам, ки бо як фурӯхтани филмҳои ватанӣ шумо бой намешавед. Биёед, ҳамкорӣ кунем. Ман хеле умедворам, ки барои тамошобинонам ин андешаҳои ман хеле муҳим буд, барои он ки, тамошобинони азиз, шумо ҳам мехоҳед, ки муассисаи давлатии Суғдсинамо дар як сол як то дуто не, панҷто, шашто филм гирад. Шумо бетараф нестед. Барои ҳаминам яке аз сабабҳои рушд накардани синамо ҳамин буд. Боқӣ як дақиқаи дигар монд то сар шудани филми охарин серияи филми «Сайёра ранг иваз мекунад». Ман ба шумо тамошои хуш орзу мекунам. Ман бо муҳаббат ба таваҷҷӯҳ мекунам ба андешаҳои шумо, ки дар зери филм мекунед, изҳори сипос мекунам. Хеле умедворам, ки ин рӯзҳое, ки мову шумо бо андешаҳои на он қадар пухта суҳбат карда истодаем, рӯзҳои таърихӣ мешаванд. Ин рӯзҳо сабабгоре мешаванд, ки синамо рушд кунад. Мо ҳам хеле орзу мекунем, ки ҳарчи барвақт бозори синамо дар Тоҷикистон сохта шавад ва мо филмҳои зиёд гирем ва филмҳои зиёдамонро барвақттар дар Ютуб каналамон гузорам. Хеле умедворам, ки барои иваз шудани як каме андешаҳои шумо шояд филмҳои мо хизмат кунад. Агар ки ин хизматро кард, пас мо, синамогарон, вазифаи худ, рисолати худро иҷро карда тавонистем. Хеле умедворам, ки барои ободии Тоҷикистони азизи мо, мо синамогарон як хиште барои ояндааш мегузорем, албатта, бо таваҷҷӯҳу кӯмаки шумо. Ва ман умедворам, ки мо ҳарчи зуд-зуд дар тамос хоҳем шуд, ҳам тариқи ин гуна суҳбат, ҳам тариқи тамошои филм. Тамошои хуш, Худованд нигаҳбонатон. Агар ки филм маъқул шуд, ба дӯстонатон тавсия диҳед. Биёед, якҷоя синамои миллиро бунёд мекунем. Шояд аввалин қадами синамои миллиро бунёд кардан ин мардумӣ шудани каналҳои синамо дар Тоҷикистон аст. Тақсим кунед, муҳаббат кунед, бо мо бошед, мо ҳам бо шумо ҳастем. Ҳоли шумо хуб аст? Рафтем, тамошои хуш.